ҳамҷӯрон азиз 9 август аст. Дар деҳаи Чорбоғ ноҳияи Варзоб қарор дорем. боғе ки дар даруни як адир сохта шудааст ва ба воситаи оби қатрагӣ обёрӣ карда мешавад. Мана он тараф шаҳр аст. Мана ин себҳояш. Себҳои интенсивӣ. Ин навъи гала мебошад. Нав сурх шуда истодааст. Себи гала. себи ниҳоят нағз аст. себи бомаза мешавад. себи ширин мешавад ва ниҳоят бозори хуб дорад. ниҳолҳо якум маротиба нав об хӯрдан. об надошт бечора. Фаридуни ҷураи мо об додак ва оби қатрагӣ. Ва ниҳолҳо дар нашонамои ниҳоят хуб қарор доранд. Фаридунро бинед ки чӣ қадар ёд гирифтагӣ корро, чӣ қадар себро фармировкаи себро бинед, чӣ хел нағз кардагӣ. Ин себ ҳамин сол ба баҳра даромад Фаридун. Дона дона бастагӣ буда соли гузашта, имсол бисёртар аст. Соли дигар аз ин ҳам бисёр мебандад. 3 сола ҳа? Ана инашо бинед. Инашо бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. Фаридун дар як гектар чанд тона дар назар аст гиред шумо? 100 тона. Ина бинед. 80 ба 3 шундан. И байни ҳар як 80 сантиметр ба як тишнондид, а? И байни қатор 3 метр. Байни қатор 3 метр. Хай акун қувват нест, даст нест ки мобайниро дарав кунанд, хай акун зарар надорад ба ин дарахти калон. Ва бинед ки чӣ хел хушрӯй бастагӣ. Ин афтоб аллакай афтоб ки ҷӯши бад аст, ин кадомаш тарафи афтоб нигоҳ мекунад, кам сӯзондааст. Лекин ба ин нигоҳ накарда себҳои беҳтарин мебошад. Ин себи гала мебошад. Ҳамҷӯрон азиз, себи гала ҳам парвариш кунед. Себи гала ҳам беҳтарин мебошад. Агар аз мо заказ кунед, хай мо аз Турсия мебиёрем барои шумо гала. Он итальянский сорт модди аст такой стандарт. Лаббай? Итальянский сорт модди. Ҳамин сурх ми? Он сурх камтар пештара. Ҳамин? Он пеш бастаги. Ҳамҷӯрон азиз, ҳозир мана Фаридун моро ба пеши итальянский сорти модди мебурдааст. Барои ҳамин мо себи галаро наворо ба тамом мекунем, ба охир мерасонем. Бисёр аст, ҳамҷо ҳамаш себ аст. Гелосу себ аст ҳамаш. Пеши себи модди меравем.